ассалому алайкум кадбонвони азиз. имрӯз тарзи таҳияи кабоби бейтиро пешниҳод мекунам бо равиши хеле осон ва сода дар шароити хона. умедворам ки писандатон меояд. ташаккур. ба 500 грамм гӯшти чарх карда намаку адвияҳо илова мекунем. як дона пиёзро ранда мекунем ва обашро меполонем. ба он 2 қошуқ соуси соя илова мекунем ва 3-4 қошуқ равғани растанӣ ва баъдан 5 қошуқ сухарӣ илова мекунем. ҳамаро хуб омехта карда ба муддати 2 соат ба яхдон равон мекунем. баъди 2 соат гӯштҳоро ба шакли лула медарорем ва онҳоро дар тафдон дар ҳарорати 200 дараҷа ба муддати 20 дақиқа мепазем. тарзи таҳияи соус: 50 грамм равғани маскаро об мекунем. ба он 2 қошуқ руби румӣ илова мекунем ва 2-3 дақиқа тафт медиҳем. баъдан ба он 1 пиёла оби сард илова мекунем ва мегузорем ки ба ҷӯш биёяд. ҳамин ки ба ҷӯш омад 2-3 дақиқа меҷӯшонем. кофӣ аст. омода шуд. заволаро тунук мекунем. ба он 2-3 қошуқ соус мемолем ва лулакабобҳоро дар миёнаҷой қарор медиҳем. аз болояш панир мекунем ва хамирро мепечонем. тарзи таҳияи хамирро ҳамон хамири самбуса аст ки ман қаблан гузоштаам, метавонед бинед. аз рӯяш тухм мемолем. бо сияҳдона ва кунҷит ором медиҳем ва ба муддати 15 дақиқа дар ҳарорати 200 дараҷа ба тафдон мегузорем. хуб омода шуда.